дар ноҳияи рашт аз файзу баракати истиқлоли давлатии кишвари азизамон корҳои ободонӣ вусъати тоза касб намуда даҳо иншооти замонавӣ бунёд шуда истодааст. аз ҷумла дар раванди корҳои созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо анҷоми корҳои сохтмонӣ се иншооти таъиноти гуногун аз қабили толори варзишӣ, бинои муассисаи таълимӣ барои 180 нафар ҷойи нишаст ва бунгоҳи тиббӣ ба истифода дода шуд, ки омӯзгорону табибон метавонанд бо муҳайё шудани шароити зарурӣ дар омода кардани ҷавонони бо маҳорати варзишӣ, пешрафти таълиму тарбияи хонандагон ва ҳифзи сиҳатии аҳолӣ саҳми арзандаи худро гузоранд. зарурати бунёди бинои муассисаи таълимии рақами 70 деҳаи варзигон, ки аз маркази маъмурии ноҳияи рашт дар масофаи 45 километр дур ҷойгир мебошад, аз зиёд шудани шумораи хонандагон ва нарасидани ҷойи нишаст пеш омад. ин аст ки сохтмони бино иборат аз 6 синфхона ва кабинети омӯзгорон аз ҳисоби маблағҳои мақомоти маҳаллӣ ва дастгирии аҳолӣ бо сифати баланд анҷом дода шуд, то барои таҳсили хонандагон шароитҳои зарурӣ пурра муҳайё гардад. дар ифтитоҳи бинои муассисаи таълимӣ қайд гардид, ки дар раванди корҳои ободонӣ сохтмони 18 бинои дигар дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳот идома дошта, мақсади ҳамаи ин ғамхориҳо баландбардоштани сатҳу сифати таълиму тарбияи насли наврас мебошад. бунёди толори варзишӣ дар шаҳраки Навобод барои ҷалби бештари ҷавонон ба варзиш мебошад. ба истифода додани толори варзишӣ шароит фароҳам овард, то даҳҳо нафар хонандагони муассисаҳои таълимӣ ба намудҳои гуногуни варзиш машғул шуда маҳорати гӯштингирии худро боз ҳам баланд бардоранд. иқдомҳое ки гирифта истоданд соҳибкорони муваффақ, албатта ин ба манфиати анамин насли наврас мебошад, ки ҳамаи насли наврас таҳти шиори ҷавонон пайрави пешвои миллат, номбардори миллат, парчамбардори миллат дар оянда бигарданд. дар деҳаи себистони ҷамоати деҳоти қалъаи сурх солҳо боз бинои бунгоҳи тиббӣ мавҷуд набуд. ин аст ки бештари беморон ба табибони беморхонаи марказии шаҳраки Ғарм, ки масофаи дурии роҳ 18 километрро ташкил медиҳад, барои табобат муроҷиат мекарданд. дар раванди корҳои ободонӣ мардуми деҳа иқдом гирифтанд, то тариқи ҳашари дастаҷамона бинои бунгоҳи тиббӣ иборат аз 3 ҳуҷра бунёд кунанд, то беморон мебаъд дар ин макон табобат карда шаванд. ба 1467 нафар хизмат мерасонем. кӯшиш мекунем ки дар оянда ин мардум хизмат расонем. ҳамин тариқ раванди корҳои созандагӣ дар ҳудуди дигар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи рашт аз рӯи нақша ҷараён дошта, ҳамаи ин ободонӣ ба хотири таъмини зиндагии шоистаи мардум равона шудааст.